معلش حبیب جان خیر حبیب جان خیر نکن نه راست بیتون ассалому алайкум падарону модарон бародарону хоҳарон ва дӯстони ширинтару наздиктар аз ҷон. хуб наворо шумо дидед гусели шаҳрвандон яъне ҷавонҳои тоҷике ки шаҳрванди русия ҳастанд, паспорти русӣ доранд, ба артиши русия аз рӯи фармони мобилизатсия. хуб садои гиряи модаронро шунидед, апаҳоро шунидед, ба хотири фарзандоша, ба хотири бародарои худ ашки чашм рехта истодаанд. шерони мардуми мо иншоаллоҳ ки дуогӯи ана ҳамин ҷавонҳо ҳастем. бигзор дар куҷои ҳам бошанд сарбаланд бошанд, дар куҷои ҳам бошанд худованд нигаҳбонашон бошад. ҳамеша дуо кунем ки парвардигор тамоми мардуми тоҷикистони азизро дар ҳар куҷои дунё набошанд ҳам аллоҳ ёру мададкорашон бошад. ва ба ҳамон модароне ки фарзандҳояшон ба хизмати ҳарбӣ рафтанд, хоҳ дар тоҷикистон бошад, хоҳ дар русия бошад, ҳар куҷое бошем онҷо баҳри мо ватан аст. ҳар куҷое ки шаҳрванд шудем онҷо баҳри мо ватан аст. модар аст дигар, месӯзад барояш, хеле месӯзад. худованд ба ҳамон ҷавонҳо қувват бидиҳаду ба ҳамон модарони азиз сабр диҳад. иншоаллоҳ аллоҳ меҳрабон аст. паси ҳар як мусибат як ҳикмати хеле хубе дорад. аллоҳ ёро мададгори ҳамаи шермардони ватан бошад ва аллоҳ ҳамаи модаронро дар паноҳи худ нигаҳ бидорад.